салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, як бори новинкаи фасон омадай. Марҳамат, бинед ранги шифонпонбахтай, лекин и резинкай неҷош бархтай. дидем аҷоибот хушрӯ бо санша бинед қолаб кардаган беҳади бад фасон омадагай. нархшон 350 сомон донада. касе ки опт мегира бо арзон мешава. беҳад рангои фасон дора. ҳозир ӯ рангошонам нишон метиҳам. бинем тамошобинони азиз, шумо медонед ки ҳозир занҳои тоҷики мо дар хона нишастагияну маош мегиранд. ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. маош медонед аз кадом ҳисоб? аз ҳисобе ки дар ширкати атомӣ кор мекунанд. ширкати атомӣ беҳтарин вариантай барои одамоне ки дар хона нишаста кор кардан мехоҳанд. яъне духтарако, ин ширкат корейская косметика дора. шумо косметика намефурӯшед духтаро. дар 6 моҳ 1 маротиба метавонед ки харид кунед. тамом. муҳим ки шумо команда кунед. команда ки карден маошҳои хуб да мебироед духтаракои хушрӯ. марҳамат, дроен беҳтарин маҳсулот дора ширкати атомӣ. баъд хубии и кор дар чие ки аз званяе ки мегирен аз ӯ званяҳо намеафтед духтаро. бисёр фикр накунед. марҳамат, инами хоҳараки мада нависен бо кора пурра карда ба тамоми нозукиҳо шумода мефаҳмонад. маъқултон шид кор кунед. вақта ғанимат донед духтарако. зеро ки одамое ки пеш рафта буданд аллакай ҳар 2 ҳафта маош гирифтаистиянд. маошҳои хуб. ин ширката бовар кунед маҳсулотошон беҳтаринай, пушаймон намешед. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. ана духтарако, ине дигар рангшай. ҳамаи рангош хушрӯай. ҳозир ман шумода якта ба якта нишон метиҳам. боварӣ дорам ҳамаш маъқултон мешавад. бо ин сангошон як намуд блески фасон доранд. аҷоибот. дар видео уқа хуш наметавад, лекин аз пеш духтаро пушаймон намешавед. марҳамат, 350 сомонда анамхе куртабории фасони бад мегирен. инаи дигар рангша. ин ранг бовар мекунед духтаро. афсус ки дар видео наомадестай ториктаракай. дар навор камакак сафедча омадестай, лекин аз пеш камакак ториктаракай. хушрӯи бадай торикиш. мана биненда аҷоиботай. иҷада бо анаи хеле ранг дора. серии тёмный. ман шумода ҳозир бо серии светлишам нишонтон метиҳам. аз онам метавонед интихоб кунед. ина варианти арзони материали хушрӯ. бисёр мепурсанд ки ам хеле комбахт боша, ам хеле чизо боша, арзонтарак нишонтен. марҳамат, анами вариант нағзай духтаро. ҳозир боша иҷада бо дигар рангои хушрӯ дора. ӯ рангошам нишон метиҳам. ина иша бинен. касе инам хе рангора нағз мебина. марҳамат, бо я ранги фасони дига дора. сирх. ӯра нишон метиҳам. боварӣ дорам ваям шумода маъқул меша духтаро. каседа дар корай марҳамат скриншот кунед аз рӯи анами видео партоен. ана тамошобинони азиз, ана ин рангш тамоман бомба. хулоса и ҳамашон хушрӯай. ин материале ки ман ҳозир нишон додистам ҳамаи рангош фасонай. бо ин рангш аҷоибот. ай пеш ки бинем бо мефаҳмед духтаро. амқа хушрӯай ки аҷоиботай. мана ира бинен охи. и фиолетовияй ку дар видео ишам камакак паст омадистай, сафедча омадистай, вале камакак торикай. инами рангшам хушрӯай. хулоса ҳамаш рангои фасон духтарако. кадомеш ки дар кор мешава нависен. ман дастафкара фаҳмонам. 350 сомон як либосшай. мана ана духтарако, инаи намудорам дадавоми навор нишонтонитиям. и хамелеонай. хамелеон барашка меган. марҳамат, тозаҳош. ира бе нигинш худаш 160 сомонай 3 метрш. ана ин нигиндорш бошад 240 сомон. ду санга. анам хе ду намуд санг задагай кабуту
янамхе санги зард баъд қолабша аҳамиятет қолаби наздикай ҷада ҳозир расветкош бисёрай ма ҳамаша нишонтон метим и блеска бинен чихе хушрувае иш бо золотисти рангаш мана духтарако нархи иё чихеле гуфтум 240 сомон як либосуш иша бинем бо мана кафейни меган чи меган и рангша ина ранги аҷоибот хушрӯви фасон мана 240 сомон як либосуш ана духтаро инаи ранг набуд ҳозир и рангам овардем бардовӣ чӣ хеле гуфтум ино тозаошанд аз ҳамин бо 190 сомонашам ҳастай дорем мо ҳозир дар охир навор 190 сомонашам нишон метим кадом расветкош мондагай вай барашкаи хамелеон нестай вай барашкаи холияй хулас и 240 сомон мана бо я ранги фасони дигаш сирениви мепурсанд духтаро ина сирениви ина хоҳишмандо метавонед ки аз сиренивиш бигирен марҳамат и бо дигар рангш духтарако ранги савзчаш ҳозир бо аз витринаям нишон метим ҷа фиолетови дигар рангоям ҳастай ина духтарако машмуда инаи рангошам нишон метим набинед и ранг ҳастай мана фиолетови ҳастай фиолетови пирсдабдан фиолетови баланд баъд анаи ранг ҳастай мана ино хамелеонан блескша бинед чӣ хушрӯй хулас 240 сомон ана ҳозир духтарако арзоноша варианти арзонша ма шумода нишонтиям ина ино мана инаи намудо ёям бинед дусангаяй лекин барашкаи холияй нархшон 190 сомонай ду намуд санга мана хоҳед аз ин 190 сомона доставка мекунем духтаро ма шумо фаҳмин фарқша гуфта ҳам ин намудша нишон додистам ҳам ин намудша и рангш хушрӯи бад бинед хулас духтаракои хушрӯ ин буд навори имрӯза кадомиш маъқул мешавад сурат гирен мада партен ватсапда ма доставкаша фаҳмонам